дар ин рӯз хонандагони мактаб интернат барои бачаҳои ношнаво дар ноҳии Бобоҷон Ғафуров низ аз ғамхориҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бархурдор гардиданд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода хонандагони ин боргоҳи таълимиро бо соли нави мелодии 2020 аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон табрику муборакбод намуд. айни замон дар ин мактаб интернат 300 нафар ба таълим фаро гирифта шуданд. имрӯз барои онҳо маҳфилҳои гуногуни ҳунармандиву рӯзгордорӣ амал мекунад, ки ба ҳамаи маҳфилҳо хонандагон фаъолона иштирок менамоянд. раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода омӯхтани касбу ҳунарро ба хонандагон зарур шуморид. салом, ман Раҳимов Муҳаммад, хонандаи синфи нӯҳуми ҳамин муассиса ҳастам. ман шукргузор аз он дорам ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо етимон дастгириҳои бисёрро мекунанд. ман дар дил шавқи зиёд барои кандакорӣ ва дулетгарӣ дорам ва мехоҳам дар оянда мақоми худро дар ҷомеа пайдо намоям. имрӯз чӣ хеле ки мебинед дар дабистони мо хурсандӣ аст. хурсандӣ яке аз хонандагон ман ҳастам ки аз дасти худи раиси муҳтарам тӯҳфаи худро ба даст овардам. шукргузор ва раҳмат барои дастгириҳои пешвои муаззами миллат. ҳар як маҳфилҳои мо 20 нафар 15 нафар духтарон ба ҳамин машғулият ҷалб карда мешавад. кадом маҳфиле ки бошад ҳамон маҳфил ба вобаста карда бачаҳое ки ҳаян ҳамон маҳфил ба шавқу завқошон зиёд бачаҳо кор мекунанд. масалан манамин Камолахон шавқи мӯҳрадӯзиро ва машғулияти мӯҳрадӯзиро бисёр дӯст медоранд. барои ҳамин бисёр мӯҳраҳои бисёр зебо дӯхтанд ки бофтанд ки ва ба ҳамаи намоишҳо ба фурӯш гузошта шуд. аснои суханронӣ раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода таъкид кард ки таваҷҷӯҳ ба қишри ниёзманди ҷомеа, беморон ва дигар шахсон дар мадди назари давлату ҳукумати мамлакат хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. зикр карда шуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд низ пайваста кӯшиш менамояд ки дар ин самт ғамхориҳоро бештар намояд. барои тарбиятгирандагони ин муассиса сару либоси гарми зимистона тақдим гардида дастурхони идона густурда шуд. таълимгирандагони ин муассиса барои чунин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат арзи сипос намуданд. дар ин рӯз барномаи ҷолиби фарҳангӣ пешниҳод карда шуд ки ба ҳозирин писанд омад.